тақрибан ҳафтаи гузашта ё 10 рӯз пеш буд ки анафарое ки дар Федератсияи Русия худшон кор мекунанд, канал тамишол блок мекунанд, ҷои транслятсия медронед, тамошо мекунед. салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Тамошобинони азизу гиромӣ қадр, оиди як қонуни нав дар Федератсияи Русия камтар суҳбат мекунем. ҳатман дар видео лайк монед ва бо диққат то охирша тамошо кунед. Тамошобинони азизу гиромӣ қадр, ҳар як шаҳрванди хориҷие ки ба Федератсияи Русия сафар мекунад ва тибқи қонунгузории Русия амал мекунад, бо корхонаҳое ки кору фаъолият мекунад шартномаи меҳнатӣ дошта бошад, дар ҳолате ки шартнома кардагӣ бо ягон корхонае ва саркашӣ мекунад аз ҳаму кори мекардагиш ва аз ҳаму шартномаи кардагишу ба дигар кор фаъолият карданаш шурӯъ мекунад, дар ин ҳолат хостанд ки ин гуна муҳоҷирора аз қаламрави Русия тибқи тағйиротҳои нав депортатсия кунанд. Яъне дар ҳолате ки шаҳрванди хориҷӣ дар кишвари худаш қарор дорад ва кор ҷустуҷӯ мекунад, дар ҳолате ки корхонаи Федератсияи Русия яке аз онҳо барои ҳанамин шаҳрванди хориҷира мисол билетпулӣ равон мекунанд ба Федератсияи Русия мегиранд, мебаранд ба ҷои кор таъмин мекунанд ҳама ҳуҷҷатоша тахт мекунанд ва дар ҳамин ҳолат шаҳрванди хориҷӣ ки саркашӣ кард агар тибқи тағйиротҳои нав чӣ қадр ки гуфтем бояд аз қаламрави Русия депортатсия карда шавад. тақрибан ҳафтаи гузашта ё 10 рӯз пеш буд ки ҳамин чиз пешниҳод шудагӣ буд аз тарафи корхонаҳои сохтмонии Федератсияи Русия барои мақсад саркашӣ кардани муҳоҷирон аз кору фаъолияте ки мақсад шаҳрномаи меҳнатӣ доранд. хоб тамошобинони азиз, мо хостем ки ин чиза ба маълумоти ҳамаи шумо бирасонем. И як бори дигар нозукиша хуб гӯш кунем ки ҳар касе ки аз ватани худ мисол аз ҷумҳурии Тоҷикистон кор ҷустуҷӯ мекунад ва корхонаи ӯро ҳуҷҷатгузорӣ мекунад ва мегира ба кор таъминш мекунад, умуман ҳама корро мекунад, ба ҷои кор таъмин мешавад ва дар ин ҳолат агар шаҳрванд саркашӣ кунад баъд метавонанд ки депортатсияш кунанд. анафарое ки дар Федератсияи Русия худшон кор мекунанд, соҳиби ҷои кор мешаванд, дигар корҳо, ин қонуни нав ба ӯ касо тааллуқ надорад. духтури дандон дар шаҳри Москва ҳама намуди дарди дандонро муолиҷа мекунанд. ҳатман аз номи мо гап занед, тахфиф карда мешавад. рақамҳо дар рӯи экран. хоб акнун саволҳое ки дар комментария нависондагиен мо мехонем ва ҷавоб мегардонем. Бо диққат гӯш кунем ки ҷавоб гирем ба саволҳои худон. як кас нависондаи ҳамавақт хушхабар мегӯяд, лекин ягон хушхабар надидем. дар ҳамин видео мо номи мавзӯъро нависондаем ки хушхабар ба тамоми мардуми муҳоҷири тоҷик. яъне хушхабари мо чӣ буд? барои нафарҳое ки мисол наметонистанд трудовой договор кунанд, шаҳрномаи меҳнатӣ бубанданд, мо як роҳ нишон додем ва ҳаминро хушхабар донистем ба фикри худмон. чунки мо дар дохили видео чизе гап мезанем, аз ҳамун гапзадагии худмон мегирем, номи видео мемонем ва шумо онро хушрӯ гӯш намекунед. баъд баъзет менависӣ ки номи видеоро чӣ ба дурӯғ менависӣ ё дигар чизо. меҳробчо нависондай: ассалому алайкум акаҷон, ҳамин канали юристиҷира чанд рӯза махкам кардагиам. чӣ ба чандин каналро ҳамихӣ кардистанд? айби чӣ боша? и аз рӯи нарушад кардани правилаҳои ютуб мебошад. мисол ҳар як чиз ба худаш правила дорад, ҳамон правиларо ки нарушад карди мақсад ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. а ютуб ҳам ҳамин хеле правилаҳои худша дорад. дар ҳолате ки правилаҳоша нарушад карди, каналта мисол блок мекунад ва канали мо то охири ҳамин моҳа худо розӣ боша агар кушода карда мешавад. як кас нависонда: ассалому алайкум, ҳамин шахсоне ки официална кор мекунанд, трудовой доранд, дар базаи МВД ҳастанд. ба основанияи ҳамин трудовой договор патента продлит кардам моҳи феврал. бояд бо уведомления кунем ё ин ки не? бале, дар ҳолате ки шумо патентона бо айсари нав продлит кардаген, айсари нав бо уведомление роҳӣ мекунед ки мисол муҳлати патенти пештараи шумо ба охир расида ва шумо ҳамира продлит кардем. боз як каси дигар нависондае ки ассалому алайкум акаи Сорбон, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ сар шуда ё ин ки не? даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ аз 1 апрел сар мешавад. як каси дигар нависонда: илтимос ака ҳамира ҷавоб де. 1997 27 сола шидагӣ хизмат мебаранд ё ин ки не? 27 сола шидагӣ боша аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастед. бародарои азиз, солҳои таваллуди 1997 шумо моҳошам ба назар бигиред. моҳе ки 27 нашида боша ҳамуро даъват мекунам.
як каси дигар нависонда ассалому алайкум акаи сорбон нагуфти чанд смай праваи тоҷикира ба русӣ иваз кардан ва без экзамен гуфтагия значит просто алиш мекунанд тамом ё праваи тоҷикира мегиранд дар куҷо шумо бояд биспорен ва чӣ қадар маблағ биспорен ҳозираш даи аниқ шидагӣ нестай мақсад ҳами чизаш мондагия аниқ шавиш аниқ кишид ҳатман видео мекунем ва ба маълумоти шумо мерасонем бародар як кас нависондаи бародар ҳамун бозитон мошин 4 дона буд гузашт нагузашт ман 10 дона билет доштум бале бародари азиз видеош дар канал сахранид ҳастай ҷои транслясия медронид тамошо мекунед як кас нависонда ассалому алайкум акаи сорбон дипломи заочнӣ дошта бошӣ чанд сол бояд хизмат кунӣ пешакӣ раҳмат нафарое ки шӯъбаи ғоибона хондагиянд тӯли 2 сол хизмати ҳарбӣ мекунанд хоб тамошобинони азизу гиромӣ қадр то наворҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.